ҳаёти ҷинсӣ ҳангоми ҳомладорӣ. Ҳангоми ҳомладорӣ ҳаёти ҷинсӣ мумкин аст, агар маъният вуҷуд надошта бошад. Маъниятҳо: хатари қатъшавии ҳомладорӣ, таваллуди барвақтӣ, песар, акушер ё дард дар шикам ё нуқтаи бачадон. Агар инҳо набошанд, ҳаёти ҷинсӣ мумкин ва ҳатмӣ аст. Як тарс ин аст, ки мард кӯдакро осеб мерасонад. Ин имконапазир аст, зеро кӯдак бо шикам, шикамчаи бачадон ва оби атроф ҳифз шудааст. Дигар тарс, қуллаи лаззат, метавонад сабаби таваллуди барвақтӣ шавад. Ин ҳам рост нест, зеро агар ин имкон дошт, табибон медикаментозро бекор мекард. Ҳангоми ҳомладорӣ на ҳама позаҳо бароҳатанд. Ин ҳисси худ роҳ ёбед ба позаро интихоб кунед, ки барои шумо қулай бошад. Агар дар шикам дард ё кашиш пайдо шавад, алоқаи ҷинсӣ қатъ кунед ва агар дард давом кунед, ба духтур муроҷиат кунед.